салом бо унвони тоҷик апаҳо хоҳарҳои азиз занҳои хонашин шуморо ба кор даъват мекунем. Кор аз хона набаромада бо воситаи телефони дастии онлайн фабелик мебошад. Ман Рухшона оиладор соҳиби 5 фарзанд айни замон хонашин директор мебошам. Ҳамаи шуморо бо унвони азиз ба кор даъват мекунем. берун набаромада бо воситаи телефони дастии онлайн фабелик кор карда мешавад ва маоши хуб мегиред-он. бо воситаи телефони кор кардан дастии онлайн дар компанияи давлатӣ маоши қонунӣ мегиред. Ман муддати 19 моҳ мешавад ки дар компанияи фабелик кор ва фаъолият мекунам ва командаи худро дорам. дар командаи ман садҳо бо унвони азиз кор ва фаъолият маоши хуб мегиранд. дар рӯи экран рақамҳое ки мо навистаем, дар ҳамин ҷо метавонед ба мо муроҷиат кунед. чизе ки нафаҳмед ҳатман мефаҳмонем. хуб, марҳамат, ба кор ҳамаро даъват мекунем. Салом алейкум дӯстони азиз, салом ба ҳамаи шумо. Ай нашод птицафабрика. Бачаҳо дар комментария нависанд ки чӣ шидан, чуҷоҳо чӣ шидан, чӣ кор кардан, чӣ хали шидан, биромадан, набиромадан. Биромадагиш биромад, набиромадагиш дига ҳамин гуфти гапҳо гирифтем, тухморо партофтем. Ина мо ай биромадагиҳои миқаш истодагия ина. Ина. Ай биромадагиҳо шина миқа. Ина чанд та ҳаста ки ҳамашон бо ина уже калон шидан уже. ҳамашон калонашон уже хчон мехӯранд, хчон мепӯшанд, хчон прогулка мераванд. ивра ҳамин ховшон қати рӯзшон, шавшон қати рӯзшон али шидагия. ин ҳамин рӯзда оли абед мешавад, хова мезананд, о шав баъд мехезанд. ҳаминҷо тиқир тиқир мекунанд. ай ҳаминҷо инеш ганда инеш. мепара мебурӯяд. шофура ҳамаша скотч кардагиам скотчуро мезананд. ин чихе мезананд скотчуро. Охе гандан ки. Ин қадараш мондак. Инвалидҳош ҳамаш мурдан. ҳамиҳош зинда мондан, ё ҳамаш сӯзанд. Наки масъала индук намерем. Индуколам рафтестиян. Рӯз охирон рӯзшона бояд бубурӯянд. Наки намедонам мебурӯя ки намебурӯя. Индуку масъалашон рафтест. ҳаки чуҷора насиб боша, як братан омадеса ҳамода метемша. ҳамода метемша мебарамаш. Ки сексия бу гирифте? хонара бу гиронданд. ҳай зиндаву сарбаланд бошен, ин ҳамин қадар ҳамаш бомад. ахай дӯстони азиз, ай ҳамун қадар тухмо ҳамин қадараш мондак. або ина 10 та дига индука аки бубурӯя соз набурӯя безеб. мақсад ки минус дамерида минус. ина аввалш ахай якум корим буд, якум бори корӣ ки ман ина сарфарона мерафтам. ҳай бисёр чиёра фаҳмидам, аки насиб боша. ай спас тухм ки мондем. мефаҳмем ки чӣ хе кардан накора, чӣ кор кардан накора. бисёр бародаро дар ҳаминҷа нависанд ки бояд ихе кунӣ, бояд ухе кунӣ. бисёр чизоро омӯхтем. ҳай насиб боша бо тухм ки дар дили инкубатор мондем, бо нишон метем ки нахай чӣ хе шидестем. зиндаву сарбаланду хонаобод бошен. касе ки чизе медона, касе ки чизе ки мефаҳма, марҳамат бинависен. баъзеҳо нависанд ки ҳамин аппарата чанд сум харидӣ, ай ки ҷо харидӣ, чӣ хеле харидӣ, чанд сум мефурӯшиша. дӯстони азиз, ин фурӯшӣ нестай. як бародармон акаи аъзам ҳамин аппарата тӯҳфа кард, яъне ки падаркамон кард, акира фурӯхта намешава. мақсад тоҷикистон ки рафтем, ира бо тоҷикистон мебарам. ё дар ҳамин чӣ бизанен, птичий двор бизанен 240 тагаш. айма S240. птичий двор S240. мақсад ҳамиёша нархоша мебинем. бо ҳаст айёда майдо ҳастанд, яъне ки як этажаш ҳастанд. тага 80 тага, 65 тага. ай ҳама калоншон ҳамин 240 тага. саломат бошен, худованд нигаҳбонтон боша. ҳар куҷои дунё бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. зинда бошен, бо алоқа деем.